ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия, хуш омадем ба канали мо. Имрӯз мо омадагием ноҳияи Фархор, деҳаи Сайёра. Имрӯз дар бораи ҷойи кор гап мезанем бародаро. Ина чӣ хеле ки дидестем ҳаминҷа фермачай бо тамоми шароитое ки беҳтарин ба чашми худум ай раҳи дур омада барои ҳами ина бародар занг зад гуфт ки ҷойи кор аста. Барои ҳамин омадам ки аввал бо чашми худум бинем ҳамиҷора чӣ хеле шароитош дидем 100%. ҳозир дар давоми видео шумо фақат навора то охирша тамошо кунед. Ҳамаи маълумотро ба шумо гап зада мегзарем, шароитошро нишон метем. Кори занона ҳаст, кори мардона ҳаст. Фақат ҳаминҷа коргарои зур меҳнатӣ дар корай. шумо рақамошро дар рӯи экран мемонем, фақат навора то охир тамошо кунед ва маълумотро пурра гирифта баъдан маслиҳат карда занг бизанед. Навора сар кардем подписчикои азиз. Дуруни фермача шароитоша хушру аҳамият дода тамошо кунед. хоб анаи буқо ҳамаи молода нигаҳ мекунам. кор барои мардо, кор барои занода. ҳоз дар давоми видео ҳам шароитошам ҳама чизоша нишон метем. ҳози аввал хел пурра бинен, ҳози бо якта нишон метем. ана ду пара фермача, буқаҳо. хоб оъна мекашонен, хӯрокошон реза кардаги тайёр. ҳозир дар давоми видео бо нишон метем хӯрокошам. ана ҳамин хоб охир шароитошро хутон бинем. ҳозир ай пешан нишон метем. ана подписчикои азиз, об пеши буқа омода. ҳаминҷа истодагия шлангати тайёр. шлангоӣ мекунен, тамом об меравад. шумо шароитошро аҳамият медиҳед. ягон кори хеле қиинӣ нест. бисёр ҷода ҳамхелае ки овтииш мушкилай. ин мушкилиро ин бародар ҳал карда мондагӣ аст. об дар пешашон ҳамхел крайникавӣ мекунед, об меояд. ҳозир ӯ парашам нишон метем бародаро. мана ай параш. ин парашам шароито мана чӣ хеле ки дидестем. крайникати об омода истодагия. мардҳо меоянд кор мекунанд. корошон ами буқода нигаҳ кунӣ. молоро нигаҳ мекунанд, таҳша тоза мекунанд, хӯрокошона метиҳанд. шароитош не ки беҳтарин. худам дидам души мардона алоҳида, души занона алоҳида, даже корпуси хонашам алоҳида бародаро. шароитошда ягон камбудӣ нест. худам 100% дидам, ба чашми худам дида. агар ай худи ноҳияи дӯстӣ то Фархор омадам бародаро. ин бародар занг зад, ҷойи кор ҳаст. аввал бо чашми худам бинем гуфта омадем, дидем 100% ай бародаро. ай ҳами любой ҷойи кор шароитош соза. баня, душ, стиральная машина, хӯрокотон тайёр, пӯшокотонро шушта метиҳад. бо дига чӣ дар кор. хоб ҳозир дар давоми видео ойликшам гап мезанем бародаро. шумо тамошо кунед хушрӯ шароитоша. хоб ойликҳо 2000 сомонӣ барои як кас. ҷойи хоб дорад, бепул хурду хӯрок дорад, бепул 3 вақт. пӯшокҳоро шушта метиҳад. кори занако ҳам хел. кори занако ойликиш 2000 сомонӣ. ҳами барои коргарои ҳаминҷа 3 вақт авқот тайёр мекунед. пӯшокоша дар стиралка мешӯед, тамом. ягон кори қиинӣ надорад. ҳамин одаме ки кор карда гаштагия вай худаш мефаҳмад. рақамҳо дар рӯи экран. суроға ноҳияи дӯстӣ, суроға ноҳияи Фархор, деҳаи Сайёра. рақамҳо дар рӯи экран. телеграм, ватсап, телефонаш кор мекунад. занг мезанем бародар аз номи канали Маъмур Азия. ва шумо ҳамаи саволу ҷавобҳоро мепурсем, мефаҳмонам шароитоша, чизоша, чизе ки нафаҳмидем бо дар комментариҳо нависем, ман ҷавоб метавам. ина бо чашми худам дидам,
омода дида баъд навор кардаи самарудорро. бо дили пур шумо метавонед омода кор кунед дар инҷа. касида маъқул бошад. ана ҳамон фермачае ки гуфтем, ана ҳамин фермачаи бародаро. бинед чӣ хел аккурат не, ҳамаи шароито 100%. аз об, аз хӯрокаи чорво ягон мушкиле нест. ҳама чи таппа тайёр. фақат омода чорворо парвариш кардан дар кор, нигаҳ кардан дар кор. мано подписчикои азиз, хӯроки чорвошон таппа тайёр. шумо ягон хеле мушкилӣ намекашед. каҳ реза кардагӣ тайёр. мана беда, яъне ришқат реза кардагӣ тайёр. мақсад корошон кораи вазмин нест. рӯзи мо силосошонам нишон метем. ҷа силоси хушки бедаву каҳ реза кардагӣ реза намекунем. таппа тайёр. мақсади нишон додан ҳамин. мо силосшам нишон метем. мана подписчикои азиз, бинен хитон ба чашми хитон. захироат тайёр. ҷа силос реза кардагӣ тайёр карда мондагӣ. мақсад бо дили пур омода кор кардан мегиред. ина подписчикои азиз, чӣ хеле гуфтем, ҳоҷатхона алоҳида кафил пафил задагӣ шароито 100%. баняшам нишон метем. баня барои ҳамин коргаро 100%. печка ҳаст, ток ҳаст. марҳамат бародаро, каседа махулай шумо занг бизанед. рақамҳоро мондагем, суроғара гуфтем. каседа махулай, ойликошонам гуфтем. омода бинед, ай суҳбат бигзарену кор кардан мегиред. мара подписчикои азиз, ҷои хӯрохӯрии коргаро. ҳамин бисёр такрорам боша гап занем. ай шароит ягон мушкилӣ нест. ҳамаи ҷоҳоша худам бо чашми худам дидам. ҳамин соҳиби хона чӣ чизеро хӯрд, коргароам ҳамин чиза мехӯрад. ҳамин худтон медонед, шароитое ки ман дидам дар ҳар хонаам нест. хоб ногуфта намонад, подписчикои азиз, кори занона дар як ҳафта як бор хамир мекунад. ҳамин руфти чини хона овқот мепазад барои коргаро. хоб шароитҳои ошхонаро нишон метем. мана ошхона. оби гарм, оби хунук дар крайник омода истодагӣ. хоб на мебелош. хулас 100% шароито қатъия. омонаи баня. ина стиралка, ҷомашӯида стиралкаи автоматӣ ҳаст.